Ассалому алайкум, бародаро, падару модару, апа хуаро. Чхеле ки ба ҳамагон маълумай, мусибате ки болои сари мардуми тоҷик омад ва болои сари як модар омад, болои сари як оилаи тоҷик омад. Ростига ман дар ҳамин мавзӯъ ягон бор видео накарда будам ва намехостам видео кардан, барои ки мара мисли шумо як одами оддием ва намехостам ки ягон информация хато бутам ёки ягон гапи ноҷо бугум. Ҳамин Қобилҷона як чанд вақт пеш мара тағаш навиштак дар Инстаграм. Ози голосоша мемонам. Пула ҷамъ кардам, гирифтам омадам. Бола мегӯям ки ай чиз ҳар кунам, ман киҷо барам, ози ман чӣ кор кунам? Пешиш мирам, сир мекунам, мебурам, пешиш мирам, зирк мекардам, просто тоқагак. Тағаш мара гуфт ки Қобилҷони мо рафтака, қаҳрамон рафтак. Дар ҳамун синфе ки мехондаян 20 нафар будаян ва 18 нафараш иностранец будай ва 2 нафараш урус будай. Вақте ки ҳамин ситуация мешавад дар ҳамун мактаб, тарафи маълимашон мегӯяд ки шумо дар он синф бидроин ва ма атликат мекунем ша. Вақте ки атликат мекунад, гирифтанӣ мешавад, дар лисенсҳо почааш мелағжа ва дар дасти ҳамун нохалаф меғалтава ҷона ба ҳақ таслим мекунад. Рости гап хеле мавзӯи душворе. Ман чӣ мегӯянд, ҳарки гап задан, ҳарки дар ин мавзӯъ дига ягон фикр ман гуфта надорам ва бародар ай ҳама мардуми тоҷик миннатдорӣ баён кард ва гуфт ки ман бениҳоят миннатдорам ки дар ҳамин рӯзи сахт Леки мамо азор омад ки як 2 соат пасш 3 соат пасш хабардори тоҷикам нафаҳмидам, догистону чечену татаро ай ҳама ҷои ҳамин мусулмонои Россия хайр русски ё худшон беҳтариношон ҳастанд. Яке омадам ба худо дастгирӣ кардан, дар баром истодам, ба худо ман ягон документи надавидам, акаҷон ягон ҷоям нарафтам, ягон сумон аз ходам накардам. Барои ба худо қасам як чиро фаҳмидам, ман кор шавам ки агар ман нисбати миллати худам ягон чи гапи қабеҳ бигӯям, ягон рӯзу ягон соате шав худо ҷони маро бигира ва ман мақсад ҳамин кора накунам. Ва худо ай замин то осмон ҳамин надоршон, то ози аз занг мезананд, чӣ мекунам? Ягон падешка, ягон чи дар кор нест, пулам буд, ҳама чиам буд, неки бисёр омадан дастгирӣ кардан, чӣ кардан. Ман фаҳмидам ки мақсад бесоиб набудем. айни ҳол дар аэропортан ҳама ҳуҷҷатошро тобурӣ кардан ва бародаре ки дар Федератсияи Россияин ва кори фаъолият мекунен, эҳтиёт кунен. Худованд ҳамотани нигоҳбон бошад.